ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, мардуми тӯб, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, заминхар, квартирахаро. ана имрӯз 29 май соли 2025 сол шумо дар канали ютуби Саудо ТВ қарор дорем. бародари азиз, ирӯза наворда якчанд маркаи хонаҳоро равон кардан, мақсад аз якчанд гӯшаву канори Туркистон роҳӣ кардан. қабулш кардему бари шумо монтаж кардан навораш мекунем, тамошо кунем. шумо ки хонахар бошен видеоро то охир чико кунен, тамошо кунен ва баъдан барои реклама рақамҳоро мегзорем. чизе бошад, заминаи, мошинаи, хонаҳои, квартираҳои, техника ва аппаратаи компания, чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен, рекламаи фасон карда фурӯшта мегзорем. хоб ирӯза наворда 12 то эълон, 12 хона замини фурӯшӣ бари шумо тамошо мекунем. баъдан дар амуд таги комментария нависен аз кадом территория шумо да хона дар кор. лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунед, навора мо сар мекунем. бача азиз, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавассутон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. бародари азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯше ки роҳӣ кардан. дар мо квартира роҳӣ кардан ки дар шаҳри Ваҳдата, яъни Домда, қисми дохили хона. дӯстон, навора чико кунен, бо диққат то охира тамошо кунен ва камон мақсад равон кардан ки нархша арзон мондан, срочно савдо шавад. шаҳри Ваҳдат тамошо кунен, пеши магазини Ширин, дар лаби роҳи Калон, мактаб, садиқ, супермаркет, наздики бозор, балнисаи марказида қарор дорад. хона ҳамаш тайёрае, чӣ хеле ки дар видео мебинен, рангу бор ҳамаш хулас хушук кардагӣ. хоб бисӯспас иҷозати зиндагӣ метан, дом полни қариб будшидагиай, обсвет ҳамаш тайёрае, медрои зиндагиро сар мекунед, доми замонавӣ, ремонти хушуқатӣ. хоб доми 11 этажа хона бошад, дар 8 этаж қарор дорад. рақамҳои WhatsApp 6043. ҳамин занг ки заден аз номи канали ютуби Саудо ТВ салом расонен. ҳамин акамо худаш мефаҳмад. ака шахсияти беҳтарин, муомилаи соз мекунад. 296 000 сомонӣ бо савдо мешавад. аз номи канали мо занг занед. духонага масоати 48 метри квадратӣ, шаҳри Ваҳдат, хулас дар ҷои ободай. хоб пашти сентр бигем хато намекунем. қонуну қоидаш хати. худотон маълумоти бештарша дар WhatsApp-шон ахириш 6043 занг зада муомила кунед. лайкҳоро монен дӯстон, ҳама каса, нафарое ки моро тамошо мекунед, ӯ шахсиятое ки меҳмон ҳастин, ҳама кам, хулас ҳаматон, ҳамин имконияти лайк мондан дар видео боша, лайкҳоро монен, дар канал подписатсия карден бахтона хубай. вақте ки мо навори нав кардем SMS меравад. хулас ҳамин хеле гапо. оиди хона занг занен, далчи видеоро тамошо кунед. ва дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага масоати 60 метри квадратӣ. ана ира тамошо мекунем. духонага масоати 60 квадрат дар 6 этаж қарор дорад. шаҳри Душанбе, сеюм база, чордумаи аэропорт, ремонт коробка, нархи зурнакӣ, беҳтарин нарх дар ин нархи коробка. WhatsApp-шона мегзорем, худотон маълумоти пураша бигирен. нафарое ки аз Душанбе территорияи чордумаи аэропорт хоҳиш карден ва темболи квартира ҳам хоҳиш карден, наворуш кардем, тамошо кунен. ҳаррӯза навори мо дӯстон, агар ки тамошо кунен, хонаҳои арзон беҳад бисёр рӯй мекунем. мода навор мекунем хонаҳоро пашти ҳаррӯза мо ҳамин аз TikTok, аз Instagram, аз YouTube каналҳо пашти ҳар рӯз хона савдо кардем. бачаҳо
хоҳишаи ҳаматон вақте ки хона рӯй мекунем, видеонавори фасон карда рӯй кунем, баъдан адресора пра рӯй кунем. агар хоҳем ки хонатон савдо шава, пеш аз нарх мондани нархи хонатон ҳами як кас ду каса пурсен ку ҳами хона ба ҳамин нархе ки мемонам арзанда ҳаст ё ки нестай, баъдан мақсад нархи рекламаро аниқ карда рӯй кунем, рекламаш кунем. ҳастаи хонае ки мисол 250,000 арзиш дора, мегирад 400,000 мемонаш ва ҳеҷ кана мегирад. бача азиз, мақсад хоҳишаи ҳаматон нархотона ҳавоӣ нагзорен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хона аз ноҳияи ҳамадонӣ аз территорияи пушти МЧС тамошо мекунем. 140,000 да хеле нархора фақат аз канали Сауду ТВ тамошо мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки масоҳати 7 сотиқ замин 2 дар хона кардагиай дар пушти МЧС ноҳияи ҳамадонӣ Истабул меган. хона 2 ҳуҷрага плюс веранд дора. иборат аз веранд буда, сертификат дора, техпаспорт дора. хона ремонт кардагиай барои зиндагӣ кардан, мақсад то ҳадди имкон аз дастмон омад кадемша дал 6 хай маблағ дар кор 140,000 сомониш мегем. мехарида бошен, занг занен дар ватсапмон ахириш 3915 хай. ҳамин занг занен аз уми канали мо занг занен бачаҳоз, чунки ҳамин навораи моро ҳаррӯза медизанд. блогерое ки мисол нав омадиян, каси занг мезанад аз уми канали мо ба арзонтон мекунам. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як комната квартира дар сеюм этаж 28 метри квадратӣ. 28 квадрата дар политехникум шаҳри Душанбе. як ҳуҷраи 28 квадратаи, мақсад як хонагай калонда. бози 38 квадрата ду хонагай кесан, неки ятай. Душанбе политехникум 235,000 сомонӣ. марамад дӯстон занг занен. рақамҳои дастии ахириш 0679 мегзарем, занг мезанен. ҳуҷҷатҳои хона 100%. қисман бо чизу чорааш хонара савдо мекунем. хона дар мансард қарор дорад мега. сеюм этаж, мақсад доми 3 этажа хона дар болош қарор доштааст. худотон боз маълумоти праша занг зада бигирен. лайкотона гузорен дӯстон. агар хоҳем шумораи тамошобино дар канал зиёд шава, лайкора монен худш автоматӣ хонаҳо соҳибшона меёвад. аввалаш худованд, баъдан мо сабаби савдошавии хонаҳо ҳастем. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки ду комната квартира, дуюм этаж, хоб масоҳати 40 метри квадратӣ, пости Чимтепа, шаҳри Душанбе. ду хонагай 40 квадрата, хоб дуюм этаж, хона ремонти нав кардагиай, медрои зиндагиро сар мекунӣ, об свет дора, арзон ҳам мешава. адрес пости Чимтепа, 1 километр мақсад и тараф. хоб 40 квадрата ду хонага 275,000 сомон нархи квартир. бача азиз, баъдан маълумоти бештарша хоҳиши гирифтан дошта бошен. ахириш номери 80 ахири номери соҳибмулкай метавонен занг зада масеҳ кунед. хона аббой, потолок, хоб стяжка 40 квадрата. хулас ҳамин ҳолат айда. мехари занг бизан, нахари лайкорамона подписать сабаку поделиться ки браво ширидар. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки ду комната квартира, ду ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж 45 метри квадратӣ, Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. ҳамин ҳолат 252,000 сомонӣ, поёни корвон, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. хоб хонаҳо ҳамин ҳолат падабои тайёр, шпаклёвка кардагӣ, шкатур кардагӣ. хоб як қисми потолокша хай хулас мемонен, хутон каси мехара дару часпондагӣ.
خب سفیدیش کدگی خلاص همی حالت اینا مسئله قسمی لیسینسش شده. 252,000 سوم باز معامله سوزم کرده میشه. میگذاریم به هفتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک کماتا کوارتیر در دهم اتاج مساحتی 51 متر کوادراتی. کوارتیر از کتلوان حساب میخوره بچه تماشا کنید. همین حالت دوشنبه ناحیه فردوسی خب 280,000 سوم نرخ کوارتیر، یک خانگاه 51 کوادراته ایرا میگیرن حسابی دو خانگاه کنید بچه. من مقصد میتونین که خطام پیرگرودکا کرده خب موجه دامی فیرما خودش مثال پیرگرودکا کابت یا موجه خطام کنین. خب 280,000 خلاص با سودا میشه میگه. در رقم اخیرش 4740 کسانی که خواهشی خریده دارن زنگ زنین معامله کنین معقول باشه بگیرین شه. 280,000 یک حجرگاه 51 متر کوادراتی برادر عزیز. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو کمناتا کوارتیر مساحت 38 متر کوادراتی. 38 کوادراته دو خانگاه شد بچه ها نگاه کنید. آیا همه به همه نرخ خود ارزنده هست یا که نیست؟ 265,000 میگه. از بازار کاروان 3 کیلومتر دور مشورتی 41 میگه میره بچه عزیز. خب 38 کوادرات پشتی 40 کوادرات اینا 265,000 سومانی. خانه ها همین حالت سودا میشه سروش نه. خب دوشنبه فردوسی از بازار کاروان 3 کیلومتر دور. معلوماتی بیشترش بگیریم بچه عزیز. 2 متر. دوستان میگذاریم به نهمین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی است که دارای 4 کمناتا مساحتی 8 سوتیق زمین شهر حصار محله بلشویک در قرار داره بچه عزیز. 165,000 سومانی. سروشنا فروشی حصار محله بلشویک از رایون طرفی راهی شهر نو میگه. 8 سوتیقه ماشین هم باشه علیش میشوه. سروشنا خریدار انیق باشه خشتو معامله میکنیم. اوبس وید میگه داریم. خلاص معلوماتی پراشه در رقمای 34 اخیر نمره حسابی مرکل از امی کانال ما سودا تیوی میتونید زنگ زنید. 165 4 حجرگاه 8 سوتیق زمین داره بچه ها. ختم پرسان شیم. میگذاریم به دهمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است که دارای 4 کمناتا مساحتی 8 سوتیق زمین. خب ناحیه فرخور پشتی زپرفکه ها میگه. السلام علیکم مردمی خانه خر. خانه فروشی داریم قرار داره در فرخور. عبارت از 4 خانه گردی حولی محکم سویت پستیانی داره. پشتی زپرفکه ها 250,000 سوم نرخی خانمان. کسانی که خواهش خریده دارین رقمای 3468 اخیر شای میتونین در واتساپ پریاموی مقصد زنگ بزنید بچه ها. معلوماتی پراشه بگیرین. از ما نوار کردن از شما لایک موندن میدونین. لایک ها را بمانین در کانال پادپیسات سکنین. بعدا خانه ها را پدریت تماشا کردن گیرین. کدومش که معقول میشه بعد علیو کنیم بچه ها عزیز. میگذاریم به 11مین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو کمناتا کوارتیر در 12 اتاج 51 متر کوادراتی شهر بختر خورغانی پیشینه. منزل استقامتی واقع در شهر بختر کوچه وحدت. خانه نوسترویکا از بالای خانه دو آشیانه دیگر هست. مقصد
дар 12 этаж общий 14 этажа. Хулас хитом ва филм хит кардем бачаи азиз. хуб перегарад ки кадаги тайёр дари главни мақсад ҳастай. дута лифт дора. хуб пеши мактаб садиқ дар ҷойгирай беҳтарин хулас барои зиндагӣ кардан. хуб маълумоти бештарша касоне ки мехаред рақамҳои 0238 ватсап шунай худотон занг занед. 265,000 сомонӣ дар 12 этаж духонагаи 51 метр квадратӣ дар ҳамин дом дӯстон қарор дорад. Марамат худотон пурсоншем бо. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната масоҳати 40 метри квадратӣ дар Чорумошиёна. хуб адресҳоро гӯш кунед бачаи азиз. 260,000 дар рақамҳои 3006 занг занед. Қайроқум Гулистон. хуб Ордион Горгаз мега магазини арзанда. ҳамин хел адрес хулас. худотон боз пурсон бишен. хуб баъдан дӯстон ирӯза навор ба 12 хона эълон мақсад 12 хона қати эълон кардем тамом кардем навора. хуб чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен, лайкҳоро бизанен, дар канал подписатсия кунен. хуб дар комментария нависен аз кадом территорияи шумо хона дар кор. ҳаракат мекунем ки наворҳои баъдина аз рӯи комментҳои шумо чо кунем. наворҳоро пешкаш бикунем бачаҳо азиз. хуб чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен, видео навор када рӯй кунен, ҳаракат кунен, адресҳоро пурра рӯй кунен. мо барои харидорӣ пешкаш бигардонем. лайк, поддержка, подписатсия. Зинда бошен дӯстони азиз. раҳмат ба ҳаматон.